раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода рӯзи шанбаи ҳафтаи гузашта ба ярмаркаи молу маҳсулоти кишоварзӣ рафт. Вай аз сифати маҳсулоти ба ярмарка фурӯш гузошта шуда огаҳӣ пайдо кард. Нархи маҳсулоти ниёзи авваларо ба танзим даровард. Раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода ҳангоми аз назар гузаронии ярмарка маҳсулоти кишоварзӣ мардум аз ӯ хоҳиш намуданд, ки нархи картошка дар ярмарка гарон мебошад. Барои паст намудани нархи ин маҳсулоти серхаридор кӯмак намоянд. Раҷабой Аҳмадзода ба масъулини соҳаи кишоварзӣ супориш дод, то нархи картошка нисбатан паст карда шавад. Мардум ҳангоми харидорӣ ба мушкилоти молиявӣ рӯбарӯ нагарданд. ذخیره ما برای خلق دستگیری جناب عالی که کردگی نرخ بازار ارزان برای مردم دسترس میشه. شما خاطراتتون رو جمع کنید. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода ба сифат ва арзиши маҳсулоти ниёзи аввалаи мардум эътибори ҷиддӣ дод. Вай бо чанде аз фурӯшандагон рӯбарӯ мулоқот карда таъкид намуд, ки то қадри имкон барои паст шудани нархи маҳсулоти ниёзи аввала мусоидат намоянд. ҳамчунин дар ин ярмарка ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда ва ороишӣ ба фурӯш гузошта шуд. Он ба хотири вусъати тоза гирифтани мавсими ниҳолшинонӣ пешбинӣ гардидааст, то мардум аз ниҳолҳои арзон дастрас намуда дар майдон ва назди биноҳои истиқоматии худ ба ободкорӣ машғул шаванд. ҳамчунин раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ба майдони муҷассамаи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ рафтанд. Онҳо бо тарҳи нави лоиҳаи аз навсозии муҷассамаи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ шинос гардиданд. раиси вилоят Раҷабой Аҳмадзода таъкид намуд, ки барои аз навсозии муҷассамаи ёдгорӣ камтар харҷ намуда бештар ба мушкилоти мардум рӯй оранд, муаммоҳои дигари сокинонро низ ба инобат гиранд. зимни шиносоӣ бо лоиҳа Раҷабой Аҳмадзода пешниҳод намуд, ки майдони атрофи муҷассамаи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ пурра бо ниҳолҳои нодир ва ҳамешасабз оро дода шавад, чунки будани ниҳолҳои ҳамешасабз ба ҷуз аз зебоӣ ҳавои атмосфериро тоза нигоҳ медорад. ҳамчунин раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода дар майдони маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд ниҳолҳои ҳамешасабзро шинонданд. дар майдони маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд дар як рӯз наздик 500 адад ниҳолҳои гул, дарахтони ҳамешасабз ва арчаву адраҷҳои гуногунро шинонданд. ҳадафи он сарсабз намудани атрофи беморхона ба ҳисоб меравад. барои шинондани ниҳолу дарахтон ба ҷуз аз меҳмонон худи духтурон ва ҳамшираҳои тиб низ саҳм гузоштанд. چخیلی که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت در پیام نوبتی خودشان درباره 300 روزی آبادانی برای جشن 30 سالگی استقلالیت دولتمان چندین بار تاکید کردند. ما من جوانان با همراهی سرطبیب مرکزمان صابرجان اسلامویچ تصمیم گرفتیم که با اشتراک رئیس ولایت خود رئیس ولایت درخت‌های سایه افکن شنانیم با арчаҳои гуногун, дарахтҳои сасна вай шинондем, сирена шинондем, як чанд намуди арчаҳо, дусе намуд арча. баъди ниҳолшинонӣ бошад, Раҷабой Аҳмадзода бо кормандони маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд мулоқот намуда таъкид кард, ки барои беморон хизмати софдилонаро анҷом диҳанду кадрҳои ҷавонро тарбия намоянд, зеро имрӯз соҳаи тандурустии вилоят ба кадрҳои баланд ихтисос эҳтиёҷ дорад. خصوصا соҳаи тиб кор кунед. бисёртар вохӯрӣ проблемашона ҳал карда семинар ташкил кардан дар кор. мана ҳозир ҳаво гарм мешад, санатория дорем мо дар Баҳористон ва дар Исфара, дар бурда сайёр ҳамҷур ташкил кунед. набудани кадрҳои баланд ихтисос ва духтур боиси фавти модару кӯдак, зиёд шудани ҳолатҳои нигаронкунанда ҳангоми табобати бемор мегардад. аз ин рӯ раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода ба масъулини соҳаи тандурустӣ таъкид ва супориш дод, ки баҳри пешгирӣ аз ҳолатҳои нохуш кадрҳои баланд ихтисосро омода намоянд. барои он бошад дар деҳаҳои дурдаст семинарҳои омӯзишӣ барои кормандони соҳа ташкил кунанд, то маълумоти тиббиро мутахассисон ба таври зарурӣ омӯзанд. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.